салом алейкум. Суруда мехонем дар бораи додарак мо Қобилҷон, баъдан суханҳоро ахирда мегӯм. чун пираҳани Юсуф кардад парихон, эдо дари ҷон кушта шуди дар шаҳри мардум. фарёд зади касе ба додуд нарасид, шаҳиди ало гашти Қобилҷони радум. фарёд зади касе ба додуд нарасид, шаҳиди ало гашти Қобилҷони радум. ин моҳбуби дар осмон ҳайрон шуд, ҳар муҳоҷире барои ту гирён шуд. ин моҳбуби дар осмон ҳайрон шуд, ҳар муҳоҷире барои ту гирён шуд. дар хонаи ҳар тоҷики мо мотам шуд, болои сарат амри худо борон шуд. шаҳри навравон ҳазору як нола кунун, бар дилаки озурдад чӣ чора кунун. пора пора шуд ҷигари очад ба худо, Қобилҷони ҳасратӣ гуфтем алвидо. э Қобилҷон ба кӣ бигӯям аламатро, ин қиссаи дилсӯзӣ пур аз дарду ғаматро. ин мулки ғариб аламакош бисёрае, ӯ рафт аз ин олам пӯшид кафанеро. ин мулки ғариб ба аламош бисёрае, ӯ рафт аз ин олам пӯшид кафанеро. салому алейкум. як бор дига бародаро, бисёри бад хоҳиш кардем ки як суруд дига дар бораи раҳмати Қобилҷон бихон. инак мо суруда хондем. ин охирон суруди ма буд ки барои Қобилҷон хондум. худованд додари моро раҳмат мағфират кунад. агар ягон хизмат боша бародаро личкам да бинависа, иншоалло мо дар хизмати шумо. худо нигаҳбонтон.